Ватан гул мекунад бо сайи авлоди ватанпарвар. Зи номардони бешаъну шараф зан духтаре беҳтар. Надорам заррае биму ҳаррос аз хавфи нопоке, ки дарё файзбор бо хору хас не, балки бо гавҳар. Қасамхӯрон ки бисьёранд дар дунёи бесомон, вале як ҳарфи фарзанди асил авлосту бар кишвар. Ба ҳар сарбози ҳушёри диёр иқбол мехоҳам, ки бо ҷаҳду ҷадалҳояш ба ҳайрат орадам яксар. Маро сулҳу салоҳ бо халқи олам ганҷи беҳамтост. Ба ҳифзаш ҷону тан созад фидо то ҳаст як аскар. Ба имкон, шавкату нерӯи меҳан шак надорам ҳеҷ, ки дорад дар чунин айёми истиқлоли мо лашкар. Дилам бо меҳри хоки поки аҷдодон ба ҷӯш ояд. Зи абёти малеҳ пур мешавад ҳар саҳфаи дафтар. Зи ҷон табрик гӯем муҳофизони кишварро, ки имрӯз ҷашн дорем, ҷашн дар ин кишвар. Санаи 14 январ, рӯзи ташкилёбии қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Ӯзбекистон муборак бошад! Бародарон, ба модар ватан вафо кунем, гар ҷон талаб кунад, ба ӯ фидо кунем. Ба номат қасам, эй Ватан.